В общем, как я вижу глазами туриста, который... аз нигоҳи сайёҳе ки аз Русия ба Тоҷикистон омадааст, душанбе воқеан шаҳри ҷолиб аст. Дар шаҳр инфраструктури зиёде барои пиёдагардӣ ва шиносоӣ бо фарҳангу муҳити шаҳр фароҳам оварда шудааст. Ин як намунаи хуби муоширати байни фарҳангӣ мебошад. ҳангоми сайру гашт метавон дид ки фарҳанги ду кишвар аз ҳам чӣ фарқ дорад ва дар баробари ин чӣ қадар умумиятҳо миёни онҳо вуҷуд доранд. тавре маълум аст, Тоҷикистон ва Русия муносибатҳои хуби дӯстона доранд. Инро ҳатто дар меъморӣ ва муҳити шаҳрӣ низ метавон мушоҳида кард. ман аз шаҳри Қазон, пойтахти Тотористон ҳастам. аз ин рӯ бароям махсусан ҷолиб аст, ки дар Тоҷикистон низ метавон истифодаи нақшу нигори миллӣ, ороишҳои анъанавӣ ва унсурҳои гуногун меъмориро мушоҳида кард. дар ин ҷиҳат миёни фарҳангҳои мо умумиятҳои зиёде вуҷуд доранд. бори аввал 2 сол пеш ба Душанбе омада будам. он вақт барои ман хеле ғайриоддӣ буд, ки дар шаҳр биноҳои баланду бузург сохта шудаанд, аммо онҳо ҳатман намуди комилан муосир надоранд ва унсурҳои миллӣ ва хоси худро нигоҳ доштанд. ин ба шаҳр ҳусни хос мебахшад. дар маҷмӯъ Тоҷикистон барои ман кишвари хеле зебо аст. табиаташ, махсусан кӯҳҳои зиёд ва манзараҳои нотакрораш хеле писанд омад. Душанбе низ шаҳри зебо, ором ва барои сайру гашт муносиб аст. ман аз сафар ба Тоҷикистон таассуроти хеле хуб гирифтам. Очень классно. Мне нравится.